Интихоби дурусти боргоҳи илму маърифат кафили ояндаи неку босаодат. Интихоби ман Донишгоҳи миллии Тоҷикистон. Салом, бинандагони гиромӣ. Инак силсила барномаҳомонро идома медиҳем. Дар суҳбати навбатии мо иштирок доранд декани факултети механикаю математика, номзади илмҳои техникӣ, дотсент Қосимзода Исмоил. Мо шуморо ба студия хайрамақдам мекунем. Тавре аз муҳтавои барномаҳои пешини мо шумо огоҳӣ доред, мо дар мавзӯи муаррифии факултети механикаю математика имрӯз суҳбат мекунем. Яъне факултети механикаю математика аз факултетҳои нахустини донишгоҳ аст ва метавон гуфт, ки он ҳамқадами донишгоҳ аст. Имрӯз факултети механикаю математика кадом ихтисосҳоро дорад, аз рӯи кадом ихтисосҳо мутахассисон тайёр мекунанд, кафедраҳои факултет чӣ гуна ҳастанд, заминаҳои илмию моддиву техникии факултет дар кадом сатҳ қарор доранд, ин аст мавзӯи суҳбати имрӯзии мо. Ман нахуст мехостам, шумо дар бораи ана ҳамин ихтисосҳои факултет барои бинандагон маълумот медодед. Ташаккур. Дар факултети механику математикаи Донишгоҳи миллӣ айни ҳол панҷ ихтисос арзи ҳастӣ дорад. Аз ин панҷ ихтисос ду ихтисосаш даврони истиқлол аст, яъне дар даврони истиқлол ташкил карда шудааст. Ин ҳам бошад ихтисоси информатика ва амнияти компютерӣ ҳаст. Дар факултети механики математика кафедраҳо, нӯҳ кафедра ҳаст, ки аз рӯи ин ихтисосҳо омӯзгорон, олимон дарс медиҳанд. Ин ҳам бошад кафедраи таҳлили математикӣ, кафедраи моделҳои дифференсиалӣ, кафедраи информатика, кафедраи технологияи иттилоотӣ ва иртиботӣ, кафедраи методики таълими математика ва геометрия, кафедраи моделисозии математикӣ ва компютерӣ ва кафедраи методики таълими, кафедраи методҳои ҳисоббарорӣ ва механика мебошанд. Дар ин риштаҳо донишҷӯёни мо таҳсил мекунанд. Забони таҳсил дар ихтисосҳои мо ҳам ба забони русӣ аст, ҳам ба забони тоҷикӣ, яъне дар ду забон таҳсил мекунанд. Инчунин дар ин ихтисосҳо донишҷӯён ҳам дар шакли буҷавӣ, ҳам дар шакли шартномавӣ таҳсил мекунанд. Ҳарсола дар факултети мо аз рӯи ин ихтисосҳо аз маркази тести миллӣ дохил мешаванд, ки дар гурӯҳҳои буҷавӣ бисёр ҳам талабгорӣ зиёданд. Масалан, ихтисосҳои информатика, амнияти компютерӣ барои як ҷо қариб то 10 нафар мехоҳанд, ки дар ин ихтисосҳо дохил шаванд. Ин ихтисосҳое, ки ҳозир ман номбар кардам, давраи истиқлол аст, инҳо талаботи замон аст. Агар хато накунам, 80 дар фисади бонкҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ихтисосмандои факултети механику математика дар ин ҷо кор мекунанд, барномасоз кор мекунанд, дар ширкатҳои алоқа барномасозӣ кор мекунанд. Инчунин ихтисосҳое, ки мо дар ин ҷо дорем, панҷ ихтисосе гуфтем, ихтисоси математики умумӣ аст, ин ки омӯзгор, яъне омӯзгор мешаванд. Аввал дар ихтисоси инҳо мешаванд математик, баъд омӯзгор, яъне метавонанд математика дар мактабҳои олӣ, дар коллеҷҳо кор кунанд, баъд аз он метавонанд, ки инҳо дар мактабҳои миёна омӯзгор сару кор гиранд. Ихтисоси математики амалӣ ё ки математики татбиқӣ мегӯянд, инҳо математик татбиқгар мешаванд. Дар дилхоҳ ҷо метавонанд математик шаванд, метавонанд дар истеҳсолот, яъне кор карда, кору фаъолият кунанд. Ихтисоси информатика гуфтем. Информатика ин асосан аз рӯи ихтисос мешавад информатики барномасоз, ки дар ҳама соҳаҳо ин ихтисос талабгор бисёр дорад. Аз ҷумла донишҷӯёни мо сар карда аз курсҳои дусе аллакай дар бонкҳо, дар дигар ширкатҳо кор мекунанд, яъне ихтисоси барномасоз ҳаст, дар ин кор мекунанд. Ихтисоси амнияти компютерӣ, ин ҳам яке аз ихтисосҳое, гуфтем, давраи даврони истиқлол ҳаст. Ин ихтисос ҳам ҳамин хел талаботи зиёд доранд дар истеҳсолот, бисёртар дар ширкатҳои мобилӣ, бонкҳо кор мекунанд, ҳамчун ҳифзи иттилоот, яъне ин бо ёрии усулҳои математикӣ ҳифзи иттилоотро кору сару кор доранд. Ихтисоси механика ҳаст, ин ҳам дар истеҳсолот, дар саноат кор мекунанд, яъне метавонанд дар дилхоҳ заводҳо, фабрикаҳо ҳамчун математик кор кунанд. Масалан, ихтисоси механика ҳозир, чӣ хеле ки мо медонем, бо Дастгирии ҷаноби олӣ, масалан, бо пешниҳоди ҷаноби олӣ, чӣ қадар, масалан, нобҳои ГЭСҳои электр, масалан, нобҳои обӣ ҳаст, ки дар ин ҷо мутахассисон кор мекунанд. Айнан ҳамин мутахассисони ихтисоси механики мо метавонанд дар ҳамин паркинги нобҳо кор кунанд, ҳамчун муҳандис механик кор кунанд. Дар факултети механики математика шӯроҳои диссертатсионӣ вуҷуд дорад. Дута шӯрои диссертатсионӣ аст, яъне шӯрои диссертатсионӣ назди Комиссияи олии аттестатсионии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва назди Комиссияи аттестатсионии Россия ҳаст, ки ҳарчанд арзи ҳастӣ доранд, мутахассисон тайёр мекунанд. Дар факултет панҷто мактаби илмии бузурггӯям, хато намекунем, арзи ҳастӣ дорад, ки мутахассисони соҳаи баланд тайёр мекунанд. Ин ҳам бошад мактаби илмии академик Нусар Раҷабов, мактаби илмии академик Шаҳбоз Мерган, мактаби илмии академик Ҳилолов, мактаби илмии Раҳмону Зарулло ва мактаби илмии Комилён Файзалӣ Садло мебошанд. Қабл аз ин мактаби илмии марҳум профессор Юнусӣ арзи ҳастӣ дорад, ки бисёр шогирдои бисёр доранд, ҳоло давоми кори накардастанд, мутахассисои соҳаи баланди кишварро таъмин мекунанд. Ташаккур. Донишҷӯён дар кадом бахш метавонанд таҳсил? Бахши рӯзона аст ва фосилавӣ. Аз рӯи кадом ихтисосҳо ҳамчунин шумо дар шӯъбаи фосилавӣ мутахассис тайёр мекунед? Саломат бошед. Дар факултети механики математика ҳамаи панҷ ихтисоси гуфтем дар шӯъбаи рӯзона метавонад донишҷӯён таҳсил кунанд, ҳам гуфтем дар гурӯҳҳои буҷавӣ, ҳам шартномавӣ. Дар шӯъбаи фосилавӣ мо бошад, ду ихтисос аст: ихтисоси математика ва ихтисоси информатика аст. Ихтисоси математика дорад гурӯҳи буҷавӣ, метавонанд буҷавӣ дохил шаванд, ин шакли ғоибона ҳаст, ва ихтисоси информатика бошад, шакли таҳсил фосилавӣ аст. Дар он ҷо донишҷӯён ба тариқи шартномавӣ метавонанд таҳсил кунанд. Хеле хуб аст. Акнун ҳамин дар бораи заминаҳои моддию техникӣ: оё лаборатория, озмоишгоҳҳо ва пойгоҳҳои таҷрибаомӯзии факултет чӣ гуна ҳастанд? Бо кадом муассисаву корхонаҳо, ширкатҳо шумо шартномаҳои ҳамкорӣ доред? Зеро имрӯз талаботи имрӯза ҳамин аст, ки таълим бояд бо истеҳсолот пайванд бошад, ҳамчунин натиҷаи тадқиқотҳои илмӣ бояд дар истеҳсолот ҷорӣ карда шаванд. Ва ҳамчунин мо тавре медонем, бо ибтикори Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар Тоҷикистон барномаи 20-солаи омӯзиши илмҳои дақиқ, табиӣ, риёзӣ дар соҳаи илмҳои маориф, дар соҳаи илму маориф барои солҳои 2020-2040 қабул шудааст. Сатҳи иҷроиши ин барномаро шумо дар факултет чӣ гуна арзёбӣ мекунед? Ташаккур. Дар факултети механики математика бо дастгирии раёсати донишгоҳ се синфхонаи компютерӣ арзи ҳастӣ дорад, ки дар он компютерҳои ҳозиразамон таҷҳизонда шудааст, аз ҷумлаи моноблокҳо. Чӣ тавре ки гуфтем, бо ибтикори ҷаноби олӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, солҳои 20, солҳои 40 солҳои омӯзиши фанҳои табиатшиносии риёзии дақиқ дар соҳаи илму маориф эълон гардида шуда буд. Дар факултети механик математика як қатор нақша чорабиниҳо ба нақша гирифта шуда буд, ки яке аз нақша чорабиниҳо таҷҳизони лабораторияи синфхонаи таълимӣ аз ин буданд, ки бо дастгирии раёсати донишгоҳ дар факултет як синфхонаи замонавии таълимӣ лабораторӣ барои ихтисосҳои информатика, умуман барои ҳама ихтисосҳо таҷҳизонда шуд, ки дар он ҷо бо компютерҳои замонии ҳозиразамон ва он таҷҳизотҳое, ки дар, масалан, ба компютерҳо вобастаанд, яъне қисматҳои дохилии он дар намуди шаклҳои зинда ино оварда гузошта, ки донишҷӯ мо дар он ҷо ҳам амалӣ, ҳам дарси назариявӣ мегузаронанд, таҳсил мекунанд. Донишҷӯи мо, гуфтем, ки дар истеҳсолот, дар ҳама корхонаи саноатӣ донишҷӯёни мо кору фаъолият мекунанд, чӣ дар мактаби миёна бошад, чӣ дар мактабҳои олӣ бошад, чӣ дар бонкҳо, чӣ дар иқтисодиёт. Дар ҳама ҷо факултети мо, мутахассисони мо, яъне хатмкардаги мо кору фаъолият мекунанд. Барои он ки, масалан, илми математика дар саноат, яъне, татбиқ карда шавад, мутахассисон, яъне олимони факултети мо, омӯзгорони факултети мо тайёр аст, ки дархост гирад. Барои ин ки, масалан, математика татбиқ шавад, метавонад корхонаи саноатӣ дархост кунанд, проблеми математика дар назди олимои мо гузоранд. Дилхоҳ олимо, дилхоҳ омӯзгори мо тайёр аст, ки ин проблемаро аз ҷиҳати математикӣ ҳал карда ба онҳо диҳад. Дар бораи иҷроиши барномаи бистсолаи омӯзиш чӣ мегӯяд? Омӯзиши илмҳои дақиқ, табиӣ ва риёзӣ. Чӣ тавре ки гуфтем, дар факултет як қатор нақша чорабиниҳо ташкил карда шуда буд. Ҳарсола 2-3 конференсияи байналмилалӣ гузаронда мешавад. Аллакай то ин дам, аз соли 2020 то ҳоло, 5-4та конференсияи байналмилалӣ гузаронда шуд. Ҳарсола олимпиадаҳо гузаронда мешавад. Ҳамин соли 2023 мо олимпиадаи байналмилалии онлайн ташкил карда будем, байни ки дар ин олимпиада зиёда аз 170 донишгоҳи собиқ давлатҳои шӯравӣ асосан иштирок карданд. Дар он ҷо, дар ҳамин олимпиада, донишҷӯи мо ҷойҳои намоёнро, ҷойҳои якум, дуюм, сеюмро сазовор гаштанд. Яке аз нақша чорабино ин буд, ташкили олимпиадаҳои, фарз ки, байналмилалӣ буд. Ҳаст, масалан, нақша чорабинода чопи китобҳо, ки ин ҳам бар роҳ хуб баланд монда шудааст, китобҳо чоп карда шудаанд ва дигар он чиз ки ҳаст, аз рӯи нақша то давом мекунад. Хеле хуб аст. Ман мебинам, ки дастовардҳои факултети механику математика хеле зиёд ҳастанд, аммо боз як мехостам ба як масъала рӯшанӣ андозем. Дар шароити муосир бо шакли кӯҳна тайёр кардани мутахассисон бисёр душвор аст. Дар ҳамин факултети механику математика, чун дар ҷомеаи иттилоотӣ мо имрӯз рӯз ба сар мебарем, кадом шаклу шеваҳои нави таълим ва тадқиқ ҷорӣ карда мешавад? Саломат бошед. Дар факултети математика қариб ҳама синфхонаҳои компютери мо бо таҷҳизотҳои нави замонавӣ, яъне проектор ва доскаҳои электронӣ таҷҳизот, ки ҳамаи омӯзгорон, новобаста аз кадом фан ҳаст, новобаста аз фанни математика аст, технологияи иттилоотӣ аст, бо воситаи проекторҳо, технологияи иттилоотӣ, яъне технологияи инноватсиони навин дарс мегузаранд ба донишҷӯён. Яъне ҳангоми дарс гузаштан донишҷӯён на ин ки ба ҳамон, мебахшед, омӯзгорон на ин ки ба ҳамон тарзи классикии пештара, аз рӯи, масалан, он варақа, дафтар, балки аз рӯи рӯнамоҳо тайёр мекунанд, донишҷӯ мегузаранд. Ҳама он чизе ки ҳаст, масалан, барномасозӣ, чӣ тавре ки пеш, масалан, дар доска навишта донишҷӯ мебарад, шояд бошад, омӯзгор дар шакли амалӣ, масалан, дар компютер тайёр мекунад, барномаро месозад дар назди донишҷӯён, донишҷӯ мебинад, аз ин кору фаъолият мекунад, истифода мебаранд. Ташаккури зиёд. Ман аз ин барои шумо, барои як суҳбати пурмуҳтаво ташаккур мегӯям. Ёдовар мешавем, ки дар суҳбати мо буданд декани факултети механику математика, номзади илмҳои техникӣ, дотсент Исмоил Қосимзода. Довталабони азиз, агар шумо мехоҳед, ки асрори математикаро омӯзед, ба таври бояд мутахассиси соҳаи технологияи иттилоотӣ, барномасозӣ шавед ва дар ширкатҳои бонуфуз, дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ ва олии касбӣ фаъолият карда тавонед, пас факултети механику математикии Донишгоҳи миллии Тоҷикистонро интихоб кунед. Дар ин факултет барои омода сохтани мутахассисони ба талаботи бозор ва ба талаботи рӯз ҷавобгӯ тамоми шароитҳо муҳайё ҳастанд. Бо ҳамин барномаи навбатии мо ба анҷом мерасад. Шоду пирӯз бошед. Интихоби дурусти боргоҳи илму маърифат кафили ояндаи неку босаодат. Интихоби ман Донишгоҳи миллии Тоҷикистон.